ассалому алайкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, сог саломат ҳастен. Бародари азиз, ҳиҷома баракат. Хориҷон бародармон дар хизмати, алҳамдулиллоҳ. Бародари азиз, кадом вақти метонем, кадом соати любое время ман номероро мемонам, дар поён мемонам. Марҳамат, дар қори бародармон муроҷиат кунед. Любое время метонем ки биёен ҳиҷоматон кунад ба дастҳои нозукаш. Бародари азиз, бо мегӯм анакаломе ки мақсад, бародари азиз, миёен дар ҳиҷома 2000 меса. Нигаҳ кунем бародари азиз, ҷойнамозон мондагиай, кадоме ки кадом шахсияте ки миёя ҳиҷома мекуна, як ҷойнамоз падарка карда мешавад. Иншоалло ки худо хоҳад ай ҳафтаи дига насиб боша бо ягон падаркаҳои хуб мемонем. Мақсад чизе ки дар кортон боша бародаро ҳаст, арақчин ҳаст, тасбеҳ, ҳамихтон чизи дар кори бародаро агар ҷойнамоз дошта бошен, дар хонаҳотон дошта бошен, нахоҳем қори мегӯем ки қориҷон ман фалон чиз унамон чиз мада сог саломат ҳастен. Бародарои азиз, ба хотири алло аз шумо хоҳиш мекунем ҳамин навори моро гӯш кунед, тамошо кунед бо диққат. ҳамин 3 минутай, 4 минутай, 5 минутай алло шоида мо боварӣ дорем ки ҳамин навори мо ҳам апада, ҳам хоҳарда, ҳам падарда, ҳам модарда, ҳам бародару бачаҳои ёшра ҳамин чиз алҳамдулиллоҳ ки дар кора и дар кор мешавад. хуб гӯш кунед бародаро. далиши навора тамошо кардан аз ҳар як бародарҷоно илтимос мекунам лайк ва комментария хитона бигзорен, ба хотире ки ҳамин навори мо илтимос бародарҷоно паҳн шавад. мо ҳозир просто медонен бародари азиз, ҳамин ба тамоми қоидаву қонунаш қатъи, алҳамдулиллоҳ ки алло баракат шуда. хайр на самом деле охир бародари азиз, действительно нигаҳ кунед, хайр мақсад тозагишта гап нест. тозагишта бо ҳар ки ман гап надорам. бародари азиз, доктор салом алейкум. хуби бародарам, саломати хуб, саломат боши, зинда боши. биё ту чӣ кор карда банда? Салом алейкум. Чё кардам? Дард мекани? Не, бародаро бо дорам условия ки накани дандон та лечение кунӣ. Хаст доктор. барои мо ки ҷома ки наканем. Талаб дандон чӣ кардӣ? Не, бародарам вата мо вата афсола ки дандон. Набояд гирифтан дандон чӣ дар корта? Не, ама соза. Як чиз айда мегӯяд безани дандон ҷаҳон зиндон бувад. Дуруст. Доктор ку биёед леченияш мекунем, чӣ кораш мекунем? биёед нигаҳ кунем бародари азиз. рӯзи ман покуза условияро ишон мекунам. условияш мақсад шила якум айзаш бирем. айжаш биё. салому алейкум. биё ки доктор дарам ҷабда. доктор ҷон, ассалому алейкум. хуби бародарам, саломати хуба. инҷаш саломати хуб, корборо хуб. баракат акаси худованд ҳамин корхона ҳамки клендори шава ки айтори сар дора. аллоҳу акбар. ана бародарои азиз, ана доктор бародармон масъалаи дандон, яъне ки бародарои азиз, алло шоида ман ҳар ҷое ки диромадам олед масъалаи тозагӣ, масъалаи чист сафтани шихелӣ ман гап надорам. ман якум бора дидистам. ба худо ку немехе вообще гап надорам. ена ҳамин условияш ҳама тарафа дастанд. ту чӣ кор мекунӣ? мекани шо ки беста? Не, бародаро ки салом алейкум бародаро ки дар гирду навои садавот мақсад кочи адрес не бародаро иҷо дар иҷо дар ҳамун ҷои шумни ки беге ку южни меган иҷара южни меган доми 14 мақсад и бародар беҳтарин условиёро дорам. условия ки бародар ренги ами прямо дар ҷоша ранги дигар ҷо намега я ҳафта пас биё баъди ҷош нака ренгинеш мекуна ҷанба гата чӣ ба хотири чӣ омадагим? ба хотири омадагим ки ҳамин дандони ман ама ҷой рафтам гуфтам меканем. ма гудар месамай сар дандон буру пеш акомем беҳтар як ҳамин ҷамон мақсад дози лечение мекунад ҷамина дандонаш мақсад. доктор ҷон, масъалаи пломба ҳамаша чиз мекунем? бале масъалаи пломба ози 34 савол пурсидем шӯрати манга масъалаи пломба мезанен? масъалаи лечение ҳамин укол пуколо чӣ ҳамаш
Хайдар ренги шам дастае. Ҳамаи условиҳо ба талабот ҷавобгӯ аст. Мо Саид Амонов, бисёриҳо медонанд доктор Саид Хайд. Балангапа изона каш доктор. Талаботҳо ҷавобгӯ аст. Ҳамаш қоидаи санпинсат, санитарнадзор, стерилизатсия и так далее. Бародарам боша ҳозир як консультатсия кунем, як осмотр гузаронем. Омадан Иншалло. муҳим результат. Бале. Гап занем ки условияҳои хубаи рентгенои хубаи стерилизатсия ҳама Доктор, муҳим медонӣ чи? Иншалло ки маълум аст ки хеле бачаи баинсоф Алло баракат да худованд дар корхона баракат я маълум аст алло шуда бародаро маълум аст ки хеле бугум хеле ҳамин саграи такаббур нест ҳамин барои мо бас алҳамдулилло. Нигоҳ кинда бародаро алҳамдулилло ки анами айноми бубуи лангари гап занем канал биен иншалло ба ҳам райхдор бу скидка мешава арзон мешава тамом менаш иншалло ба ҳам райхдор ҳама тарафаша мебинад бо қонуну қоидааш хай ки нашид баъд бигем ки бубуи лангари нашид не ки ман боварӣ дорам ки меша и як ҷона дорад вале бо ҷои дига ҳам дорад ҳама тарафаш нигар мақсад ҳар ҳаракате ки мо мекунем чӣ ба оид дар ба духтари дандон чӣ бар гуфти гапҳо ҷоҳои мақсад барои дигар ҷоҳоро реклама мекунем и ҳама ба хотири че ба хотири бародарое ки бародаро и аслан бигирем ҳамин мардами ғариб дохӣ ҳамин биёем акара дастгирӣ кунем айчем дигар ҷо мера дар 6-7 ҳазор мекани дандонтаё ки мераи мебиниш биёем утоқҳо дигари табдилем уҷаш нигоҳ ки бародари азиз ҷои шиштан ҷои тамомисташ то туалет нишон мехай биё ҷои туалет шумо азиз охир бародаро ман мегӯм ки условия ҳами халал мешавад ҳайда зиёша ман дига намекунам биё иҷашам биё иҷада ду то доктор салом алейкум докторҷон хубӣ кенҷи хубӣ иҷа алҳамдулилла бародаро иҷа ду та доктора ина иҷаш условия иҷаш ана биё холо биёраш пок дуза камераш пок дуза ина ҳама обши ҳама тарафа бародари азиз тамошо кардем хоб тамом худо нигаҳбонтон боша бародари азиз метавонем мо номерои доктора мемонем иншалло ба ҳам рахидо занг бизанем илтимос хоҳиш мекунем аз шумо бародаро намора паҳн кунем ба хотири аллоҳ фақат ҳамун одамое ки ҳамин соҳада шумо ягон дандонтон касала ягон чиз дорем илтимос акара беҳудаву баҳуда занг назанем масъалаи зуборда ира занг назанем масъалаи ягон чизи дигада зангиш назанем обшин фақат масъалаи ҳамин процесси ҳамин бародар дар худиша барои ки акамон яъне ки шумо бояд бифаҳмем ки бародари азиз ҳар навбат занг бизанем бугӯи номерои бубои лангар рафтем ки хел накунем бародаро илтимос худо нигаҳбонтон бошад дар амони алло бошед ва як времяи кориша иншалло ки ҳамаша худаш чин мекунем